ассалому алайкум. Мана омадаем имрӯз ҳузур ба чихеле ки промоэфир ваъда кардем. Имрӯз ҳаракат ки ҳама дархостҳои мегирем. Дархостҳо бисёр шудаги либеро дархост кардаги бонго, портер 1, спринтер ва ҳамаи видеоҳое ки мо мегирем. худо хоҳад қисм карда мепатоем. мана агар ки имкон бошад ҳамон видеоҳои тамошо кардан ба тамошо мекунед. агар не масалан дигаро равона кунед, комментарий, лайк ва подпискаро пахш кунед. хуб рафтем портерои обзор кунем. портер навбати вагон 2010 92 951 4 91 126 90,000 кисан бо савдо мешавад. хуб рафтем салом ба. хуб намудаи обшивка до электропакет, центр замок, переключатель боковинкаҳо, намудаи салон, намудаи сидени, спальникаш ҳаст, борташ кота 275. хато накунам агар. Пробег 845 та. Прибору обогрев, сидени, обогрев кондиционер, обогрев боковинка, противотуманка ҳаст, скорост механик 5 таи. Скорост механик 5 таи. намудои торпеда, намудои бирка, протекторош този нағз, рангошам беҳтарин, борта рангош нағз. хуб намудои балонаи пуштам, протекторош този зӯр, протекторошам този зӯр. намудои борт, хеле ки шумо гуфтам ки масалан 89 88 мехе А90 поин ба ёфт мешавад, мегуфтам ки мана А90 поин ба метавонед занг занед, савдо кунед, гиред. инам худохат ва мошинои нағз. мана протектори балони пешам този зӯр, дандонош чотки. намудои обшивки тарафи пассажирка, торпедаш тоза хавшта шудагӣ нест. намудои салон, хуб спальникаш гифтам сали хира шуд, мичхе шуд. бояд маълумот такрор кунем. вагон 2010 951 49 CRD 126 90,000 кисан бо савдо мешавад. метавонед занзен савдо кунед. портер навбати вагон 2007 интеркулер 14 арои дархостҳо. ман агар ки маъқул бошад давоми видео мебинед. 105,000 кисан бо савдо мешавад. хуб рафтем салом ба. 4 электропакет, центр замок, блокатори ойнаҳо ҳаст. переключатели боковинка, ойнача қад мешудагиш инҷанда ҳай. мана ойнача қад мешудагиш ваяш переключатели боковинкаҳо, яъне ки ина ту мекунӣ, ина зер мекунӣ, қад мешуда, нест мекунӣ. тақиқа хулас маълум ҳамаш. так намудои сидени, пробег 153,000 нишон додааст. инҷа кондиционер, обогрев сидени, обогрев боковинка, противотуманка, скорост как обычно механик 5 таи. так намудои бирка, намудои балон, мана намудои балон, протекторош зӯр. вақте бародар ҳамина дархост кардан, худохат ҳамина дархосташон. мана намудои сидени. ҳар масъалаи вай чиз инҷо ҳангоми авай овардан кари одам балону чиз чору запшасту ҳамин дуни ҳамин ба мешина. барои ҳамо изи балон ҳаст, барои ҳамо сидени изи балон дида шудааст. намудои балонои пуш, протекторош сирени ҳолат қирош хоида шуда ки явна маълум. борташ масъалаи дарози борти ини 14 не ки маълум не, намедонам чанде. ба ногоҳ агар комментарий шуда монад, пеше ки ҷавоб диҳам ки номаълум, яъне ки ман намедонам дарози борти ини 14 чанд. обшивкаҳои
абшифкаҳои дар, абшифкаҳош тоза, сахт харошта шудаги не. Абшифкаҳош тоза. Абшифкаҳои тарафи пассажирка. Намудои торпеда. Намудои торпеда. Протектори баллонои пеш. Протектори баллонои пеш този нағз. خب باید با معلومات تکرار کنیم معلومات تکرار کنیم واگن 2007 اینترکولر 14 105,000 کسیم با سودا میشود خیلی که درخواست کردم بانگو سه و نه بانگو واگن 2015 931 10 50 140,000 کسیم با سودا میشد خب رفتیم سلام به намудои абшифка ду электропакет центрозамок ҳаст намудои салон намудои сидени потолоко тоза пробег 152,000 нишон додааст хеле ки соҳибашон гуфтам фул полностью наворото ҳаст онича қад мешад обогрев руль обогрев сидени кондитсионер ҳаст скорост механик шиштаӣ ҳозир бо вазнбардоришам гуфта мегузорем масъалаи дарози борташ кади намудои торпеда намудои торпеда хеле ки гуфтем арои дархост кадиги одам маълумоти пуррая мегиретон хуб ҳозир беруншам як бо пурроги нишон метиҳем намудои бирка яке агар номерашо мезанед ҳама маълумотҳо мебурад намудои баллон протекторош този зӯр бас мана рангоша нақз кардагӣ хеле ки гуфтам мотор пломба яъне ки кушодагӣ не таъмир шудагӣ не ҳамин намудои борд протектори баллони пуштам този нақз сапаскор ҳамто дигар намудои абшифки тарафи пассажир торпеда масъалаи торпеда камтар хай камукоси дорад ҳозир бо чихел гуфтам бо айробак низ дорад айробак короче мегӯям ки 5 та бор мебадорад беягон вай кафолат додусен соҳибашон амахел кафолат додусен 5 та барои борбардори 320 дарози борташ яке агар кида маъқул шуд занг мезанед 931 10 50 140,000 2015 портияи навбати вагон 2015 754 65 55 31 133 110,000 кисам бо савдо мешавад хуб рафтим салом ба намудои абшифка ду электропакет центрозамок переключатель боковинка ҳаст намудои салон спальникаш нест борташ дароз боло абшиват кардагӣ мана беҳтарин болоша бентон потолоко ман маъқул шуд так намудои руль пробег 117,000 нишон додааст приборро кондитсионер обогрев боковинка ҳаст намудои торпеда айна кушима сарадашон шишта намонад бо мани намуди бирка намудои баллон протекторои баллон този нағз тагошам хушрӯи ранг шудагӣ ин баллонои пуш протекторош този зӯр борташ анда резинкош ҳай барои защитени вай харушта нашуданаш мани намудои ба пушт мебахшитам я ҳантик зарам намудои баллонои пуш протекторои инам този зӯр
борти ин дарозиш чӣ хеле мегӯем 315 борбардорӣ медонӣ айни портери чанд 1 тон гарантия мебадорад мегӯям соҳибашон ана тарпедашам тоза харошта шудагӣ дида нашуд. Маълумот бояд такрор кунем. Вагон 2015 754 65 55 серди 133 110,000 гусам метавонед занг занед савдо кунед гиред. Портери навбати вагон 2014 серди 133 105,000 гусам бо савдо мешавад. Масалан 133 126 агар интерес бошад мефаҳмем ки кадом мотор бақувват ва кадомиш беҳтарин. Намудои обшивка 2 электропакет центрозамок ҳаст. Центрозамок переключатели боковинкаҳо ҳаст. Намудои салон спальникаш нест. Борташ дарози борт 315 пробег 112,000 нишон додааст. Приборон ва кондитсионер обогрев боковинка ҳаст. Скорост механик шиштаи намудои сидени намудои торпеда манин бирка 2000 так блин хай хулас намудои протекторои баллон рангош наст. Протектор този зуд дошташавичон наст. Протекторои баллони пушт там наст. бортоям беҳтарин. овозои моториам гӯшка дӯстон ҳамаи зуд. хай эсиношо оли шуштан бус бед кадиги не протекторош намудои обшивка чӣ хеле гуфтем потолоко тоза. намудои торпеда тоза. хоб бояба маълумот такрор мекунем. вагон 2014 серди 133 105,000 гусам бо савдо мешавад. портери навбати вагон 2015 серди 133 125,000 гусам бо савдо мешавад. рафтем салон ба намудои обшивка 2 электропакет центрозамок переключатели боковинка ҳаст. намудои салон намудои сидени спальникаш ҳаст. борташ кӯта. намудои пробег 132,000 нишон додааст. приборо кондитсионер обогрев сидени обогрев боковинка ҳаст. скорост механик шиштаи ЖК дорад. бо намудои торпеда мани намудои бирка яке агар киба дакор бошад зада бентон кодаша. намудои баломана протекторош този нағз. намудои балонои пуштам охи протекторош тоза. ҳозир авсубо фуротарка мегирем сабаб ки инҷа бандча буд бирои ҳамин. намудои борт бортуш намудои протектори баллони пушт вообще зуд. дандонаш калон хай худтон достон ҷошанда ки мукоиси дорад мана камтар агар аҳамият додагӣ боштон ман нишон метиҳам. ягон ҷои рустинши нест. хай хафа шавонам чи соҳиб бошам.
Впервые в городе Ходжанте открылся дом моды «София Мода». Теперь вы можете приобрести эксклюзивные ткани и сшить наряды на любой вкус в райском уголке под названием «София Мода». У нас работают опытные... Так, магнитофон куштим, габбо мушайдод. Намудой торпеда мана. Торпедаҳо харошдашудагиш нест. Потолок тоза. Мултирул хай нагуфта монде, мултирул худаш маълум. Аз як нигоҳ худотон дидам. Бояд бо маълумотро такрор мекунем. Портери навбати вагон 2015 754 65 55 сиарди 133 хеле ки пеш аз ин гуфта будем инам 110000 ҳадушам якта олдам ҳам метавонӣ худохат ин ё он занг зада савдо кунӣ. хуб рафтем салон ба намудои обшивкаду электропакет центрозамок переключатели бо кабинкаҳо ҳаст. Намудои салон ойнаҳо сиёҳ, неки ойнаҳои барои сиёҳгӣ швай нест, ҳуҷҷат нест. Инам спальникаш нест, борташ дарост, инам болошам обшиват кардагӣ. намудои вай 218,000 та пробегаш ҳаст. Пробег нишон додост. Анҷа приборо кондитсионер, обогрев сидений, обогрев боковинка ҳаст. Инам скоросташ механик шиштаи. Намудои салон, намудои торпеда шумашти приборо банин балаин бирка намудои бирка. Так, намудои балон протекторош този нағз. Протектори балони пушт толи инҷо роған рехнеки толи дизе неки ин балон худаш зур този хушрӯ дандонаш хӯрда шудаги не просто қаватош ба роған даромдаги ва ҳечи не. Мана ин бортои пушт инам резинкадор ҳамаша чотки кардаги протекторо ҳамаш ҷошонанда дандонаш този нағз зур иштаст. Балонои пешам хеле гуфтем протекторош чуқурак, яъне ки дандонош ҳаст, ҳамаш протекторош ҳаст. Так, намудои обшивки тарафи пассажир торпеда шонда ягон хел харошта шудагӣ нест. Хуб, ина нагуфтан омадем ку инҷанда камерашам будааст, мана боло ба яш ҳаст. камера видеонаблюдение дорад. Мана пешам маълум. Бобе маълумот такрор мекунем. Вагон 2015 754 65 55 133 133 110,000 бо савдо мешавад. метавонед занг зад савдо кунӣ гиред. И делитесь моим контентом с друзьями и близкими. Это так ценно для меня. Спасибо.